Биза biror tildan do'y mara biza gitaratdir biza biror alamoy mara biza gitaratdir biza uykunda chashmoy mara biza gitaratdir biza ruskunda shaboy mara biza gitaratdir biza ishqi poki manishonte biza gitaratdir biza yakanda haqiqiydagi mayg'amoy yagon ro'zi xish nadorim u chashmaga farmushko oxima do'stish maydorim namertonim beuma holat zirim nakird omodi vafodor masham pishti darvozamda nakird ixtarid mada jone oshiqishdan oramone avvalda dilim bu to oxir xidish memone yagon tanchelimo omad baroy dixtarid g'ulomshi kadomeya boromad xonay digarish ramoshid hami sababman budum roshona alish mekadam kadomish bolezid mekatayla g'atimish mekadam nagu xaridor bismillah beg'azidim bodigaro xolamadam dixta buray lilname xola digaro da dixtarid vada dodum barush vafodori meknam barush shavhari behtari ishqma mehrubonish meknam ayshimo chizanam ехом дихтаратан ҳолозима як солайда барам нест беуна фасовазина барам як палядура лек медонам дар чӣ ҳола ранги маҷнуни ошиқаш рӯзи туша интизора ки биёя ғарибаш да дигаро розӣ неза хола медонам духтарта ҳар рӯз дилёрӣ карда зекоре кирди розӣ шавада як бачаи нишодона як тараф насиҳат беҳуда изрӯзаридо намеравад да дигаро да ишқиш боварӣ дорам дидестам ҷангҳои шумора истодам доварӣ дорам нагӯ хола дихта бурай да дихтарат мадил дорам гарчанда ошиқи кишмам бата охир рӯз медорам намемонам дани маро дастои марастар нате суратҳо якҷо будамона насӯзода дар нате ошиқи зори тумаям дилта да дигараш нате кулбае да дил сохтара нашиканаш дар нате мисли райҳон вафодорша миронда дисараш нате ошиқи тисодай намонда дигараш нате рамона и коро дурай да даста шишара нате роҳ бояд масҷид боша роҳи бара нишон нате оча барои бачаҷоне дек борак бурай хонашон оча бехобиё кишт ма рӯза намебина ишон очашта чизе намондай барош ма избодиш кунам каме мондай ба иҷодам ашкоша резониш кунам очам зиқима мебина оҳ бачама хориш карден солуш ҳаждара надиде ғариби равониш карде дар хинаки саргардона эркачам азобиш доде нав ба орзуош расида хишиша барподиш доде дунё масай бераҳмиё аизиё дониш наки як дили хастае дорам дарунша пири дар наки уратама биразониш эй худо ҷудо монаки барои хандаш ҷонма метам леки ёр мазиқиш наки лабош зеби хандае арзиши миллиона дорам моник орзуҳо шие хушбахте мафтуна дорам моникия як репера як шоири ғамзадае мазмуни репои ошиқиш рекординои қазадае биё дастакота мара дигаришта ты дастате дилита хонаи май дигаришта калидате орзуот қарзи май иҷрошада диганате очат хела азобум дод биё азоб нате ма дӯсти номардид нестам аксан дар рӯзои сахтидам ма кавалерит нестам домоди рӯи тахтидам домоди очат хостане танҳо мада то ошиқам ғарибум да азобум ҳаршав ба ёди тизиқам биза гитаратир биза biror tildan do'y mara biza gitaratdir biza biror alamoy mara biza gitaratdir biza uykunda chashmoy mara biza gitaratdir biza rus kunda shaboy mara